дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат дар доираи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар сохтмону аз навсозии муассисаҳои нави таълимӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шуда мавриди баҳрабардории хонандагон қарор дода мешавад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе аз ҷумлаи таълимгоҳҳои маҳсуб меёбад, ки дар он корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ҷараён дорад. фармоишгари иншооти мазкур раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе буда корҳои сохтмонии онро ҷамъияти дорои масоҳаташ маҳдуди толе анҷом дода истодааст ва дар он 52 нафар сохтмончӣ ба кор ҷалб карда шудаанд. муассиса аз 3 ошёна ва таххона иборат буда барои 350 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, муассисаи мазкур дар маҷмӯъ дорои 17 синфхона, 3 синфхонаи технологияи меҳнат, озмоишгоҳи химия, физика, биология, толори фарҳангӣ барои 182 нафар, толори варзишӣ, ошхона бо 120 ҷои нишаст, инчунин дорои китобхона ва утоқи корӣ буда ҳамаи синфхонаҳо бо асбобу лавозимоти хониш пурра таъмин карда мешаванд. корҳои сохтмонӣ дар таълимгоҳи мазкур ба таври зарурӣ ҷараён дошта, бинокорон кӯшиш намуда истоданд, ки таълимгоҳро дар вақти муайяншуда сохта мавриди истифода қарор диҳанд. сохтмони муассисаи таълимӣ аз моҳи август оғоз карда шудааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ идома дорад. ҳамаи маҳсулотҳои сохтмонӣ дастрас аст. ҳамаи маҳсулотҳои сохтмонӣ аз назари муҳандисои сохтмонӣ гузаронида мешавад. мо бештар кӯшиш мекунем, ки маҳсулотҳои сохтмониро аз маҳсулотҳои худамон истифода барем, аз маҳсулотҳои ватанӣ. лозим ба қайд аст, ки ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас ҳамеша аҳамияти аввалин дараҷа медиҳад. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар кишвар 173 муассисаи таълимӣ типи нав, литсею гимназия, мактаби президентӣ ва муассисаҳои таълимӣ барои хонандагони болаёқат, инчунин 196 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва умумии хусусӣ бунёд гардида ба истифода дода шудаанд. дар 3 соли соҳиби истиқлолии кишвар 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1 миллиону 400 ҳазор хонанда сохта ба истифода дода шудааст. аз рӯи нақша ҳукумати кишвар дар 5 соли минбаъда бояд беш аз 1000 иншооти соҳаи маориф дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот сохта ба истифода супорида шавад.